Мана себи смиринка ки 7 солаи. Ин як бор абрезка кардагай. Ҳозир мо чикор мекунем? Ман агар аҳамият дода боше, баландии ҳамин дарахт 3.5 метр мумкин зиёдтар ҳам боша. Як. Баъд дуюм ҳамин ки навдои асосда, навдое ки дуюм сеюм дараҷаи бисёри бад мондагиай. Ҳамина мо ай боло сар карда чӣ амал иҷро мекунем? Мана фарз кардем, ман ҳамин навда рафтагӣ боша, мана ҳамин навдора, ҳамин навдада ҳозир ин тараф мебинем. Мана ҳамин навда омадагӣ боша. Мана ҳамиҷа ду навда рафтагиай. Ҳамин ду навдара вақте мо мемонем, мана инҷа ина мегирем, ай боло ина мегирем, боло будагира. Иншам ҳамин хел. Мана ҳамин навда агар ҳамин хел рафтагӣ бошад, мана якта боло рафтагиай, якта поён. Иншам мегирем. Ҳамин амала мо ай боло иҷро карда, фарз кардем навдои асос. Мана навдое ки якум дараҷа мода ҳаст, ҳаминҷа дар ҳамин дарахти мо ҳозир мебинем 1, 2, 3, 4, 5 дарахт навдае ки якум дараҷа ҳаст. Мо ҳамина ай боло нигоҳ карда, мана ҳамин қисми болои ҳамин дарахт, ҳамин амале ки ҳозир мо гуфтем, ҳамин хел иҷро мекунем. Ҳозир мебинем дарахти мо чӣ шакла мегирад.